дар кори ҷаласа аъзои шӯрои амният, роҳбарони вазорату идораҳо, муовинони раиси вилоят, раисони шаҳру ноҳияҳо, сардорони раёсат ва ташкилотҳои вилоятӣ, муовинони раисони шаҳру ноҳияҳо, мудирони шуъбаи маориф, ҷавонон, роҳбарони сохторҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот ва дигар шахсони масъул иштирок доштанд. ҷаласаро раиси вилояти Хатлон ифтитоҳ намуда таъкид кард ки таъмини амнияти ҷомеа ва ҳифзи суботи сиёсиву иҷтимоӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ ба ҳисоб меравад. дар шароити ҷаҳони муосир ки таҳдидҳои гуногуни идеологӣ ба мушоҳида мерасанд, масъалаи ҳифзи амнияту субот ва таҳкими ваҳдати ҷомеа аҳамияти махсус пайдо мекунад. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид дар суханронии худ иброз дошт ки мақомоти давлатӣ ва сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ вазифадоранд фаъолияти худро бо дарки баланди масъулият ба роҳ монда барои пешгирии ҳама гуна омилҳое ки метавонанд ба амнияти ҷомеа таъсири манфӣ расонанд тадбирҳои муассир андешанд. дар ин самт нақши ҳамоҳангсозии фаъолияти тамоми сохторҳои давлатӣ, мақомоти маҳаллӣ ва ташкилотҳои ҷамъиятӣ бисёр муҳим мебошад. дар идомаи суханронӣ раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид махсусан ба масъалаи тарбияи ҷавонон ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқию сиёсии онҳо таваҷҷӯҳ зоҳир намуда иброз дошт ки ҷавонон қишри фаъол ва ояндасози ҷомеа ба ҳисоб мераванд. аз ин рӯ таъмини шароити мусоид барои таҳсил, рушди маънавию зеҳнии онҳо ва пешгирии таъсири идеологияҳои бегона ба афкори ҷавонон яке аз вазифаҳои муҳими ҳамаи сохторҳои давлатӣ ба шумор меравад. дар идома котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмон Юсуф Аҳмадзод вобаста ба масъалаҳои таъмини амнияти миллӣ, таҳкими суботи ҷомеа ва пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ андешаҳои худро баён намуданд. зимни суханронӣ иброз гардид ки дар шароити ҷаҳонишавӣ ва рушди босуръати фазои иттилоотӣ гурӯҳҳои манфиатдор талош мекунанд ки тавассути таблиғоти гуногун ба афкори ҷавонон таъсир расонанд. дар ин замина зарур аст ки корҳои тарбиявию фаҳмондадиҳӣ дар байни аҳолӣ, махсусан дар байни ҷавонон тақвият дода шаванд. баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ, тарбияи ҳисси ватандӯстӣ ва ҷалби ҷавонон ба фаъолияти созанда метавонад яке аз роҳҳои самараноки пешгирии чунин падидаҳои номатлуб бошад. ҳамчунин дар идомаи ҷаласаи корӣ аз ҷониби котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаҳои муҳими вобаста ба таъмини амну субот, таҳкими волояти қонун ва тартиботи ҳуқуқӣ, мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, баланд бардоштани сатҳу сифати таълим, тарбияи фарзандон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, таҳкими корҳои идеологӣ, ба роҳ мондани корҳои фаҳмондадиҳӣ бо усули хона ба хона, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ, мубориза бар зидди хурофотпарастӣ ва таълимоти ғайриқонунии динӣ, даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз мавриди баррасӣ қарор гирифт. ҳамзамон раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид оид ба масъалаҳои зикршуда ва роҳҳои бартараф намудани мушкилоти мавҷуда андешаронӣ намуданд. ҷиҳати ҳалли мушкилоти мавҷуда дар ин самт ва пешгирии ҳар гуна ҳодисаҳои нохуш ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. вобаста ба масъалаҳои дар боло зикршуда, директори маркази исломшиносӣ дар назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон ва сардори раёсати маорифи вилоят низ суханронӣ намуда вобаста ба иҷрои бандҳои дахлдори нақшаи кории шӯрои амният ҳисобот доданд. аз рӯи масъалаҳои баррасишуда дар ҷаласаи шӯрои амният қарорҳои дахлдор қабул гардид.